манобеи наздик ба тафтиши ҳодисаи ошӯб дар зиндони рақами 3 шаҳри Хуҷанд ба пайвандони маҳбусони дар зимни ин ошӯб ба ҳалокат расида хабар додаанд ва гуфтаанд ки метавонанд омада ҷасади ӯро бигиранд. вале дар ҳоли ҳозир дар бораи шумораи қурбоншудагон, шумораи ба ҳалокат расидагон ва захмишудагон дар зимни ин ошӯб дар маҳбас ягон хабари расмӣ ҳоли ҳозир пахш нашудааст. вале дар беморхонаи вилоятии Суғд дар шаҳри Хуҷанд гуфтанд ки дар онҷо 6 нафар маҷрӯҳон бистарӣ карда шудаанд ва онҳо кормандони маҳбаси рақами 3 мебошанд ки дар зимни ошӯб дар ин маҳбас захм бардоштаанд. вале ба хабарнигорон иҷозаи суҳбат бо онҳоро надоданд ва ҳатто гуфтанд ки ҳоли ҳозир ҳатто кормандони мақомот низ бо онҳо суҳбатҳои дароз барои суҳбатҳои тӯлонӣ кардан имкон надоранд, чунки вазъи саломатии онҳо ҳанӯз ин гуна имконро намедиҳад.